خب اینا برادرجانای ما در ماشین بازار ما زیما این طلپه را بی اوره را بی قزقی بازار ها زیای بگن که هم بگهی دمومه بیاد ماشین بازار آباده اوزی برای شما بهترین ماشین ها را سیمکه میکنیم تماشا کنیم حلوات بریم را دیدستین اینجا مگازینی افتولای فای برای تای مارکای ماشین شما را چه خولهای نو اومده پولیکوی نو اینای پولیکوی که امدو تمام شدگی بود همه سویتوش اومدگی های اینای برای کارولو برای ماشین کارولا تمامی مارکا هست های ماشینتون از جزیرشوی احتیاط نگاه بدارین چه خود پالاتکا پولیک تمامی مارکای ماشین شما دا ما داریم دستافکا با تمام شهر نوی تاجیکستان برای پادشکورا به پولای چه خدا را بینین 4 تا پادشکا داروش چند سوی دورا اینجا تمامی مارکاش هست ای 100 سومو سر میشوه تا 1100 سومش دارم نمره ماسته واتساپ دا بنویسونین دستافکا برای پادشکورا به پولای حتما با افتولایف بیو ایوتا کارولا برادرجانو کارولا DSK объем 1.8 бензини холи состояниш беҳтаринай берунаш вообще так кор надорад 4 та баллонаш навай свеча хитон дидесин уҷа тайровка дора ами охири мода уҷа тайровкаш буд мешавад тамошо кунед ози аз салоншо мегирам бинед 4 та электро дора салонаш тозаки хушрӯай автомат ина ҳам мошинави салонша бинед наиҷа мегирам ягар қафоро мегирамаш тамошо кунед бо муомила дора 90 000 бо муомила дора номеро якарама мемонам занг занем оз як ай пеш мегирамаш мошинча состояниш беҳтарин ай парашко номерои телефон табугу ака 918 50 10 27 номерои акара мемонам занг бизанем бо қайдҷунов кия 2014 сол объем 2 состояние беҳтаринаш мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад озия салонакча мегирам бинем 4 та дар электрай мақсад обогрев мультирул коробкаш автомат старт-стоп дорад мошинча қоидавия ҳамин утилизатсия кардагӣ ҳуҷҷатошам соло наҳай мошин дар ҳолати беҳтаринай инаи кия спортечам ҳами якай бози 20 сол чабинем кадом сола 2014 и ди дизелай мақсад мошин иам дар ҳолати беҳтаринай ӯзия салонша мегирам ба дохила нархушонам мегем 4 дар электро обогрев автомат старт-стоп монитор лукам дошта состояниш беҳтаринай кожашам навай салон кожаай кожашам нав оз як гай қафоам мегирам тамошо кунед состояниша ҳардашам якай кия капаншам ишам иша чанд гуфти яка ишам 132 000 ушчи 145 дарам номеро якара мемонам ҳардашам якай занг занин кадомиш ки мақбул мешава ҳамаша мемонем 4 та 0 194 93 номеро якай занг занин бо муомилаам дора мошинчо состоянишон беҳтарин хундаёи санъата тамошо кунед 2014 сол объеми 2 қатӣ
бензинаю? Бензини холли, як сола ҳуҷҷат дора. Утилизатсияам кадагиае. 4 та балонуш навай. Тамошо кунед, состояниш беҳтарин. Оҷа салоншо мегирам. 4 дар электрайт барои дарави мебелни даро обогрев дора, сиденияш старт-стоп дора, коробка автомат, состояниш қоидавӣ. Ё вагония мақсадам мегириву ҳайш мекунӣ. Ҳуҷҷат ҳамаш қоидавия. Кожаи мақсад кожушам навай. Тамошо кунед дар видео хучам маълумай. Кожаш қоидави пачка нав. Ягай қафон мегирам, тамошо кунед состояниша. Мошинча тукча. нархш чандтаи ракаба? 132,000 муомила дорам. 132,000 бо муомила дорам. Ҳам номеро рамоно мешавам. Номеро яка 4-0-194-93. Хуб ина баодарҷоно Kia-K5 соли 2015 объёмш 2015 сол объём 2 бензини холли вагони тамошо кунед ҳуҷҷатошон солу наҳай аями яка ҳамаи мошино 4 балон нав оҷ ман ҳамаи ҷоша мегирам тамошо кунед комида маъқул мешавад занг занем бо муомила дорад 4 дар электрай автомат ишам старт-стоп дора состояние мошинча қоидавия мультирол ҳолатиш беҳтарин аст нигоҳ кунед мошина нархиш чанд така? Нархиш 132,000 бо муомила дору. Бо муомила ҳам дора. Номеро яка 4-0-194-93. K5 бародарҷоно 2016 сол объём 2 вагониша ёфтем. Тамошо кунед состояниш беҳтарин аст. 4 та балонушам навай. ҳолатиш беҳтарин аст. я салоншо мегирам тамошо кунед. солои нав шайда мақсад. даро электран обогрев дора. коробкаш автоматай старт-стоп. Ина старт-стоп ҳам дора. 98,000 пробег дора. вагони кӯжа ҳамаш қоидави навай. Нигоҳ кунед ки состояние мошинча чӣ хела аст. нархи чанд така? 155,000 муомила дорам. 155,000 муомила дора бо номеро яка рӯзи ман пеш мемонам занг зане қайтон муомилаи хубам мекунам 4-0 194-93. Kia Sportage бародарҷоно хуб тамошо кунед 2015 сол моториш дизел объёмиш чанда объём 2 ози ҳамаи ҷоша мегирам тамошо кунед бародарҷоно состояниш беҳтарин аст вагони 4 та балон нав ози я салоншо мегирам бинед даро электран обогрев дора коробкаш автомат состояниш беҳтарин старт-стоп ҳам дора мошинча ҳолатиш беҳтарин аст нигоҳ кунед ки 120,000 пробег дора
потолок панорама. Боз як қафо ҳам мегиримаш бинед. Пробег 120,000 гуфтум пробегша. Мошин тоза, мақсад свет сафед. 175,000 бо муомила дора. Номерои акара ӯзи ма пеш мемонам. Занг занин қайтон муомилаи хубам мекунам. Номерои ака 4 194 93. Toyota Camry баҳодарҷоно, Camry D тамошо кунед, 2010 сол, объёми 2.5 қатъия. Бензини холис ҳастияниш қоидавия, 4 та баллон навай. Ози ман айҷоша мегирам, тамошо кунед. Мошинча давлати беҳтарина. Эҷа мақсад винкод чай, винкод чозия нишон метам бинем. Эҷа винкодаш. Салон тоза, кишру мултирол, коробкаш автомат. Мошинча дар ҳолати беҳтарин, 187,000 пробег дора. Ина тамошо кунед. Боз як қафо мегирамаш. Мошинча беҳтарин аст, яниш қоидавия. Эска Америка касоида ки дар курай занг занин бо яка қайтон муомила мекуна. ҳолаташ беҳтарин аст, свет сафед. Минко чахай бизанин бо мақсад дар бораи мошин маълумот ҳамаш мебирояд. нархша чанд гуфти яка? 127,000 охираш. Номеро тамегӯ 988 25 55 52. Хо ман номерои якара мемонам, занг занин. мақсад охираш 127,000 мошин састияниш қоидавия. Lexus RX 350 баҳодарҷоно, тамошо кунед. 2011 сол, объём 7,5. бензини холияй, мошин 3 моҳ гаштагияй, састияниш қоидавияй. тамошо кунед, 4 баллони нав, 3 моҳи дига таъмировка дора. ози ман як салоншо мегирам бинед. дарои электрон, мултирол, обогрев, старт-стоп ҳам дора. обогрев ҳамаш қоидавӣ. мошинча дар ҳолати беҳтарин аст. боз як қафо мегирамаш. кӯжош навай. састияниш қоидавӣ аст. тамошош кунед. дар кортон боша, номерои якара мемонам, занг бизанед. бо қайтон муомила мекуна. нарх чанд тайра ака? нархаш 200,000 сомон мега. ози ман номерои акара мемонам, 3 камера дора, мақсад салон кожа ҳамаш қоидавӣ аст. номерои акара мемонам, занг бизанед. 985 50 83 85. мошинча дар ҳолати беҳтарин аст. 3 моҳ ҳамагӣ гаштагия. марамат бародарҷоно, авантиҳои нав солаш 2016 сол, объёми 1.6, бензини холӣ, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёрай. хоб номерои ака ҳаст. нархша 110 та муомила дора бо коробкаи автомат. хоб салонаш ина тозак 14 электра, шихолакҳои нағз мондагӣ. ина пробеги шамагӣ 72,000.
кондиционер, печка ҳамаш қоидави кор мекунад. Ин агар хафо ҳам бинем бародарҷоно. خب نمره شایمونو میتونین زنگ بزنین خیلی ببینید ماشین پیش ببینید корейский вариант های نمرش 008 01 94 94 مرمت اینا کیمری دو برادر جانو XL امریکایی 19 объеми 3.5 قطعی تماشا کنین کسایی در مخول میشن نمره کرا میمونم خب زنگ میزنیم و برای شما را بیشتر معلومات میتن لبایوش антибликтай. خب 4 تا балони нав, мошинча тоза. Без ключовой доступ дора. خب اینا салонуш. خب монитор Android. خب кожаи салонуш рукам дора. кондиционер, печка, поли наворот ягон камди надора мошинча. 155,000 сомонӣ. Харидори конкрет набоша. ягон чи яка мега ки муомила меша. мақсад нозадай мега ягон камди надора. ҳайна свечам хайхтони свечи суда танирувкаш мекунӣ. Дигар хуча мошинча мехда. номеро кара мемонам занг бизанем ба баржоно хайбо. کسایی در معقول میشم این ماشین باید پیش میبینید. خب نمره تلفن تبگاه کمونم 918 61 18 20 نمی نمره کرد